Рӯзи ҷумъаи муборакро ба ҳамаи шумо, бинандагони азиз, шодбош мегӯям ва боз дар оғози як рӯзи тоза боварӣ дорам, ки дар чанд дақиқа моро тамошо хоҳед кард ва хабарҳои тозаро аз ман, Шаҳлои Гулхоҷа, мешунавед. Бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳиятон, ки ҳар субҳ дар интизори хабарҳои мо дар Озодӣ Видео мешавед. Хуб, имрӯз 21 июн аст ва умедворем, ки рӯзатон хуб оғоз шуда бошад ва ҳар ҷое ки бошед, сеҳату саломат бошед. Имрӯз дар Прага ҳавои боронӣ дар назар аст. Интизор меравад, ки ҳарорат рӯзона то 25 дараҷаро ташкил намояд. Дар Москав ҳаво абрӣ ва то 29 дараҷа гарм хоҳад буд. Дар Санкт Петербург низ ҳаво боронист ва 26 дараҷа гарм мешавад. Дар Душанбе ҳаво абрӣ хоҳад буд. Дар давоми рӯз гармӣ ба 35 дараҷа мерасад. Додгоҳи ноҳияи Синои Душанбе ба баррасии парвандаи раиси собиқи Тоҷпромбонк оғоз кардааст. Ҷамшед Зиёев моҳи апрели соли 2018 дастгир шуда буд ва парвандаашро дар ин муддат муфаттишони Додситонии кулл таҳқиқ карданд. Бонки зери раҳбарии ӯ соли 2017 муфлис шуд. Зиёев расман ба аз они худкунӣ ё исрофкорӣ, сохтакорӣ ва сӯистифода аз ваколат муттаҳам аст. То кунун вакили мудофеи ӯ дар бораи қазияи нафари зери ҳимояташ изҳори назар накардааст. Маълум нест, худи Зиёев бо ин иттиҳом розист ё рад мекунад. Вале мақомот моҳи феврали имсол хабар дода буданд, ки Ҷамшед Зиёев ба маблағи беш аз 10 миллион доллар амволашро дар ихтиёри бонк гузоштааст. Мақомот мегӯянд, вай дар замони раёсати худ ин миқдор пулро ба номи худ ва пайвандонаш аз бонк гирифтааст. Баъзе аз наздиконаш гуфтанд, бовар доштанд, бо пардохти зарар ӯ аз ҷавобгарӣ озод мешавад. Масъулони додгоҳи Синои шаҳри Душанбе низ рӯзи 21 июн ба Радиои Озодӣ гуфтанд, вакили мудофеи Ҷамшед Зиёев дархости озодии ӯро кардааст, вале додгоҳ ҳанӯз ба натиҷаи ниҳоӣ нарасидааст. Тоҷпромбонк соли 2015 ба буҳрон дучор шуд ва соли 2017 муфлис эълон гардид ва садҳо муштариаш то ба ҳол натавонистанд амонатҳои худро бозпас бигиранд. Ва ҳоло рӯ меорам ба мавзӯе, ки тақрибан ҳар рӯз даҳҳо нафари шумо дар ин бора аз мо мепурсед, дар бораи авфи муҳоҷирони тоҷик дар Русия. Мақомоти Тоҷикистон бори дигар масъалаи авфи беш аз 200 000 шаҳрванди кишварро бо ҷониби Русия дар миён гузоштанд. Ин шаҳрвандони Тоҷикистон дар солҳои гуногун бо ҷурми нақзи қоидаи будубош аз ҳудуди Русия ихроҷ шуданд. Онҳо аз 3 то 5 ва дар баъзе ҳолат то 10 сол аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум мебошанд. Имомуддин Сатторӣ, сафири Тоҷикистон, дар мулоқоти рӯзи 18 июн бо Валентина Казакова, сардори сарраёсати Вазорати корҳои дохилии Русия оид ба масъалаҳои муҳоҷират, ба ин мавзӯъ дахл кардааст. Дар бораи он ки ҷонибҳо ба чӣ натиҷа расидаанд ё ҷараёни авф дар чӣ ҳол аст, иттилоъ дода намешавад. Вале як нафари огоҳ гуфт, ҷараёни авф аз масъалаҳои муҳими суҳбат буд. Хадамоти матбуоти сафорат мегӯяд, дар ин мулоқот ҷониби Тоҷикистон ба зарурати таҳкими ҳимояи ҳуқуқии муҳоҷирони меҳнатӣ таъкид кардааст. Мавзӯи авфи муҳоҷирони тоҷик миёнаи моҳи апрели имсол ҳангоми сафари президенти Тоҷикистон ба Русия садо дод, вале баъдан ҷузъиёте дар бораи ин мавзӯъ ироа нашуд. Муҳоҷирони ихроҷшудаи тоҷик ин хабарро пайваста дунбол мекунанд, хомӯшии мақомотро ҳамчун нишонаи қабул нашудани ин пешниҳод медонанд. Дар оғози моҳи июн мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, санадҳои заруриро барои авфи муҳоҷирон омода ва ба мақомоти Русия пешниҳод карданд. Бо ин ҳол ҷониби Русия то кунун дар бораи эҳтимоли авфи муҳоҷирон ҳеҷ изҳороте надодааст. Дар Русия ба ҳисобҳои мухталиф аз 500 ҳазор то 1,5 миллион муҳоҷири тоҷик кору зиндагӣ мекунанд. Ҳар сари чанд вақт бархе аз онҳо бо ҷурми нақзи қоидаи будубош ё қонуншикании дигар аз ҳудуди Русия ихроҷ мешаванд. Вале худи муҳоҷирон мегӯянд, мақомоти Русия баъзан ин ҳолатро ба унвони фишор ба ҷониби Тоҷикистон истифода мебаранд. Ва бояд бигӯям, бинандагони азиз, агар дар ин робита, яъне дар робита ба авфи муҳоҷирон дар Русия, ҳар хабаре ки пайдо шуд, мутмаин бошед, ки мо якум шуда дар ин бора барои шумо хоҳем гуфт. Рӯзномаи Ню Йорк Таймс гузориш медиҳад, ки президенти Амрико Доналд Трамп дар ҷавоб ба сарнагун намудани дрони иктишофии амрикоӣ ҳамла бар зидди Эронро тасдиқ кард, вале баъди муддати кӯтоҳе фармонашро бозхонд. Ню Йорк Таймс менависад, тахминан соати 4-и субҳи 21 июн ба вақти Душанбе Қасри Сафед баъди баҳси пурҷӯшу хуруш дар Қасри Сафед мансабдорони низомиву дипломатиро пешбинӣ мекарданд, ки фармони ҳамла содир шавад. Ба навиштаи рӯзнома, дар ин баҳс мақомдорони баланд баландпояи амнияти миллӣ ва пешвоёни Конгресси Амрико ширкат доштанд. Нью-Йорк Таймс бо такя ба мансабдорон мегӯяд, дар оғоз Трамп ҳамлаҳо ба яки 10 ҳадафҳо дар Эрон, аз ҷумла пойгоҳҳои зидди ҳавоӣ ва мушакиро тасдиқ кард. Ин рӯзнома менависад, ҳамлаҳо мебоист соатҳои аввали 21 июн ба вуқӯъ пайваста, ба афроди низомӣ ва мулкии Эрон таҳдид намекарданд. Парлумони Қирғизистон рӯзи 20 июн хулосаи комиссияи вакилонро дар мавриди эълони айб нисбати президенти пешини он кишвар Алмусбек Отамбоев ҷонибдорӣ кард. 100 вакили парлумон раъи мусбат ва танҳо панҷ тан раъи манфӣ доданд. Канибек Имоналиев, раиси комиссия ва узви ҷиноҳи Отамакун, гуфт, ки ҷараёни бекорсозии дахлнопазирии Отамбоев чӣ гуна сурат мегирад. Акнун Додситонии кулл он шаш айбро меомӯзад ва хулосаи худро пешниҳод мекунад. Агар айбҳо воқеӣ баҳо дода шаванд, баъд тавассути кумитаҳои марбутаи парлумон пешниҳоди бекор кардани дахлнопазирии Отамбоев ба райдиҳии вакилон гузошта мешавад. Агар додситонӣ баҳои манфӣ бидиҳад, пас кори мо барбод меравад, гуфт Имоналиев. Рӯзи 18 июн ду кумитаи парлумони Қирғизистон вакилонро барои бекор кардани дахлнопазирии президенти пешини ин кишвар ҷонибдорӣ карданд. Ҳоло қарор аст, хулосаи комиссияи мазкур дар ҷаласаи умумии парлумони Қирғизистон баррасӣ шавад. Комиссияи парлумони Қирғизистон дар аввал зидди Отамбоев бар асоси нӯҳ банд айб эълом кард, вале сипас сетои онро барои рабт надоштанаш ба даври президентии ӯ бекор карданд. Як қочоқчии инсони афғонтабор ва се шаҳрванди Болғористон дар робита ба марги 71 муҳоҷир дар як деҳаи Австрия дар соли 2015 ҳукми абад гирифтанд. Муҳоҷирон дар дохили як мошини боркаш нафасгир шуда, ба ҳалокат расида буданд. 20 июн додгоҳи апеллятсионии Маҷористон қазияи раҳбари гурӯҳи муташаккилонаи қочоқчиёни инсони афғон Самсур Лаҳуи 32сола ва се нафари ҳамроҳашро бо ташкили гурӯҳи қочоқчиёни инсон ва марги 71 муҳоҷир дар моҳи августи 4 соли пеш муҷрим донист. Дар ибтидо додгоҳ ҳар яке аз ин чор нафарро ба 25 солӣ зиндон маҳкум карда буд, вале додгоҳи апеллятсионӣ иброз дошт, ки ин гурӯҳ муҳоҷиронро дар дохили мошини боркаш қулф карда, сарфи назар аз дархости муҳоҷирон, ки нафасгир мешуданд, дари мошинро боз накарданд ва имкон надоданд, ки ҳавои тоза ба дохили мошин дарояд ва муҳоҷирон наҷот ёбанд. Қурбониҳо паноҳҷӯён аз Афғонистон, Эрон, Ироқ ва Сурия буданд. Дар байни онҳо ҳашт зан, чор кӯдак ва 59 мард будааст. Ва акнун бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон ва фаромӯш накунед, ки дар охири суҳбат аз қурби рубли русӣ хоҳем гуфт, ки зимнан имрӯз нисбат ба рӯзҳои пеш хеле боло рафтааст. Ин барои муҳоҷирони азизи мо аст, ки ҳар рӯз дар ин бора аз мо мепурсанд. Дар Тоҷикистон тарҳеро омода карданд, ки мансабдоронро аз гирифтани тӯҳфаҳои гаронарзиш ҳангоми сафарҳои хориҷӣ боз медорад ва ё онҳоро маҷбур мекунад тӯҳфаҳои гирифтаи худро ба мақомот супоранд. Вале ин тарҳ тӯҳфа гирифтани мансабдорони тоҷикро аз наздикону дӯстон дар дохили кишвар танзим намекунад. Дар гузашта баъзе аз мансабдорони тоҷик дар ҷавоб ба суоли ин ки бо маоши кам мошину хонаҳои гаронқиматро аз куҷо ёфтаанд, гуфта буданд, онро хешу таборашон тақдим карданд. Ҳадягирии мақомдорон борҳо дар расонаҳо интиқод шудааст ва коршиносон онро яке аз воситаҳои фасоди молӣ медонанд. Тарҳи лимити тӯҳфаҳо барои мансабдорони Тоҷикистонро Оҷонсии хидмати давлатӣ омода кардааст. Дар сурати тасвиби ин санад, мансабдорони тоҷик ҳақ нахоҳанд дошт дар як сол ба маблағи беш аз 5,5 ҳазор сомонӣ ва ё худ 580 доллар тӯҳфа дарёфт кунанд. Агар мақомдорон дар як сол беш аз ин тӯҳфа бигиранд, он ба ҳисоби корхонаи давлатӣ гузаронида мешавад. Бар асоси лоиҳаи таҳиякардаи Оҷонсии хидмати давлатӣ, ки нусхааш рӯзи 20 июн ба дасти Радиои Озодӣ расид, мақомдорон бояд ба муҳосиботи ҷои кори худ санад пешниҳод кунанд, ки тӯҳфаи гирифтаашон дар хориҷа чӣ қадар қимат дорад. Дар ҳолате ки мансабдорон ин санадро надошта бошанд, арзиши тӯҳфа бо нархи бозор ва аз тарафи коршиносон баҳогузорӣ мешавад. Лоиҳаи Оҷонсии хидмати давлатӣ ҳамчунин муқаррар мекунад, ки хизматчиёни давлатӣ ҳақ надоранд аз шахсони воқеӣ ё ҳуқуқӣ барои иҷрои вазифаҳои хизматӣ ё ӯҳдадориҳои мансабӣ тӯҳфа қабул кунанд. Бархе аз мақомдорони тоҷик ҳозир нашуданд, ки дар ин бора суҳбат намоянд, вале як ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ гуфт, дар дохили кишвар бештар ба мансабдорон аспу навъҳои дигари чорво, мошин, соат ва ё замину тӯҳфаи пулӣ медиҳанд, иддаое ки мақомот албатта қабул надоранд. Нирӯҳои пойгоҳи 201-уми Русия дар Тоҷикистон рӯзи 20 июн дар размоишгоҳи Лоҳур машқи навбатии худро баргузор карданд. Дар он зиёда аз 500 сарбозу афсар, 60 фарванд тонку зиреҳпӯш ва ду чархболи Ми 24 ширкат карданд. Ҳадаф аз размоиш ҳамоҳангии амалиёти заминӣ ва ҳавоӣ барои нобуд кардани корвони ҳарбии бегона буд. Ҳамчунин чархболҳо дар ҳамла ва суқут додани ҳавопаймоҳои бесарнишин ба кор бурда шуданд. Машқи ҳарбии пойгоҳи 201 Русия дар Тоҷикистон сари чанд вақт баргузор мегардад. Сокинони маҳаллӣ мегӯянд, пас аз тамринҳо дар ин ҷо захираҳои ҷангии нотаркида боқӣ мемонанд, ки ба ҷони одамон таҳдид мекунанд. Чунончи 3 феврали имсол як сокини 17-солаи деҳаи Қосимободи ноҳияи Рӯдакӣ Сироҷиддин Раҷабов аз таркиши тири кӯҳнаи гранатомёт ба ҳалокат расид. Пойгоҳи низомии 201-уми Русия аз шарҳи чунин қазияҳо худдорӣ меварзад ва сокинон талаб мекунанд, баъди анҷоми машқҳо майдон ва атрофи он бояд поккорӣ шавад. Пойгоҳи мазкур имкони истиқрори 7000 низомии Русия ҳаст дар Тоҷикистон. Ин имконро медиҳад, ки бар асоси созишномаи байнидавлатии Тоҷикистону Русия ҳаққи то соли 2042 фаъолият карданро доранд. Русия ва Тоҷикистон худро шарикони стратегӣ меноманд ва мубориза ба терроризму қочоқи маводи мухаддир аз муҳимтарин бахшҳои ҳамкории низомии ин ду кишвар ба шумор меравад. Ва як хабари дигар низ ҳаст. Дар шаҳри Панҷакент телевизиони мустақили Орион Нур таъсис ёфт ва барномаҳои нахустинаш рӯзи 27 июн пахш мешавад. Сино Ниёзов, раиси телевизиони Орион Нур, гуфт, ки ҳадаф аз таъсиси шабакаи нав пур кардани холигоҳи иттилоотӣ дар Панҷакент ва атрофи он мебошад. Аммо Сино Ниёзов афзуд, бахши тақсими мавҷҳои хадамоти алоқаи Тоҷикистон ба онҳо дар ҳудуди 155 ватт мавҷ додааст, ки имкони ба хубӣ расидани амвоҷро ба деҳоти баландкӯҳ намедиҳад. Сокинони чунин минтақаҳои Панҷакент мегӯянд, дар маҳалли зисти онҳо шабакаҳои давлатии телевизиони Тоҷикистонро низ бо сифати хуб тамошо кардан наметавонанд. Ба иттилои ширкати Тоҷик Телерадиоком, дар ҳоли ҳозир мардуми минтақаҳои ҳамсарҳад бо Ӯзбекистон ҳудуди 27 шабакаи гуногуни телевизионии Ӯзбекистонро тамошо мекунанд. Орион Нур дар ибтидо барои 11 соат дар шабонарӯз хабару гузориш пахш хоҳад кард. Сармояи он, тавре масъулони шабака мегӯянд, аз ҳисоби таблиғу тиҷорат таъмин мешавад. Дар ҳоли ҳозир дар маркази вилояти Суғд ба ҷуз аз шабакаи давлатии телевизионии вилояти СТВ ҳафт телевизиони хусусӣ фаъол аст. Ҳамчунин дар маркази вилояти Суғд ҳафт радио кор мекунад ва баъзе аз онҳо шабонарӯзӣ барнома пахш мекунанд. Таҳлилгарон ва коршиносони маҳаллӣ дар умури матбуот дар вазъи мушкили иқтисодӣ афзудани шумораи телевизиону радиоҳои маҳаллиро ба судовар будани онҳо марбут медонанд. Ва тавре, бинандагони азиз, ман дар болотар барои шумо гуфтам, ҳоло аз қурби асъори хориҷӣ мегӯем, ки барои имрӯз аз сӯи Бонки Миллӣ таъин шудааст. Ва фикр мекунам, қурби рубли русӣ барои шумо, муҳоҷирони азиз, хушоянд хоҳад буд, ки тавре гуфтам, баландтар рафтааст. Ба ҳамин тартиб, 1 доллар 9 сомониву 43 дирам аст, 1 евро 10 сомониву 67 дирам ва 1000 рубли русӣ 148 сомониву 90 дирам арзиш дорад. Ва, бинандагони азиз, бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ ман суҳбати ин дафъаро ба поён мерасонам. Бо шумо худоҳофизӣ мекунам то 3 соат дигар ва дар пахши мустақим, дар тақдими сархати рӯз ва баъдан дар барномаи хабарӣ боз шуморо мунтазир хоҳем буд. Рӯзи хуб дошта бошед.